идомаи хониши романи вафо. боби 11. аз аввали моҳи январи соли 1942 баъд аз комилан ба анҷом расидани корҳои ташкилӣ, қисми тирандозии тоҷикӣ ба давраи асосии таълимии ҷанги сиёсии худ сар кард. аз аскари қаторӣ сар карда то командирони баландрутба дар зери барфу борон, дар саҳрою теппаҳо, дар шароити ба вазъияти майдони ҷанг наздик карда шуда машғулият мегузарониданд. то банди пой ба лой ғотида машқ мекарданд, сина ба замин дода сангир меканданд, тир меандохтанд, граната мепартофтанд, тупу пулеметҳоро гоҳ бардошта, гоҳ тела дуда аз як марра ба марраи дигар медавиданд ва мехазиданд. вақте ки онҳо субҳи барвақт ба машғулият баромада дар ғуруби офтоб бармегаштанд, аз чакаю пешонаашон арақ ҷӯшида, аз сару либос аз арақ таршудаи онҳо буғ мебаромад. командири қисм полковник Тополев, ки 25 соли умри худро дар хизмати аскарӣ гузаронидааст ва аз аскари оддӣ то ҳамин рутбаи баланди ҳарбӣ расидааст, ба ин ҳолат аз машғулият баргаштани фармонбарони худро бо мамнунӣ аз назар мегузаронид. вай ин мамнунияти худро бо хурсандии зиёд ба комиссари қисм Калонзода изҳор карда мегуфт: ана ин айни гуфти сарлашкар Суворов аст. аскар дар машқ чӣ қадар бисёр арақ кунад, дар ҷанг ҳамон қадар кам хун талаф медиҳад. комиссар Калонзода ин ходими собиқи ҳизбӣ, одами бо азму иродаи вазнин пуртаҷриба буда, ҳар як корро бо маҳорати ташкилотчигии ба худ хос адо мекард. ба ҷанговарон бо чашми пурмеҳр ва ифтихори падарона нигоҳкунон ба полковник ҷавоб мегардонд. худашон ҳам хишти аз хумдон баромада бар ин пухта шудаанд. бешубҳа, комиссар, тасдиқ мекард полковник. боз оянда нишон медиҳад, лекин ман аз ҳозир метавонам бо эҳтимот гӯям, ки онҳо аз солдатҳои қадри ақиб нахоҳанд монд. агар муболиға нашавад, ҳеҷ ҷои муболиға нест. худат ба инҳо нигоҳ кун, комиссар. онҳо аз субҳ то ҳоло ба по ҳастанд, лекин кас дар чашмонашон ягон аломати хирагӣ, дар симоашон ягон нишонаи мондашавиро дида наметавонад. исти ҳозирашон ҳам шер бар ин. ҳарчӣ бошад ҳам ба онҳо бисёртар ҳамон чизеро, ки дар ҷанг лозим аст, омӯхтан зарур. агар то ин дам дар таълими ҳарбӣ як кас дар майдон сарбоз намешавад гуфта омада бошанд, мо баръакси он як каси дар майдон монда ҳам бояд сарбози қобили ҷанг кардан бошад, мегӯем. полковник ба гуфтаҳои комиссар шарик шуда гуфт: ман аз ин хусус дилпур ҳастам. ин насл, яъне авлоди ту, рафиқ комиссар, агар хато накунам, дар ҳақиқат аввалин бор ба даст яроқ гирифта баробари русҳо ба ҳифзи мамлакат мераванд. ман онро ҳам ба назар дорам, ки дар замони пеш ҳеҷ як афсари рус ва аз ҳама аввал ҳукумати подшоҳ ба дасти халқҳои Осиёи Миёна ва Кавказ аслиҳа дода ба ҷанг дароварданро ҳаргиз роҳ намедод, чунки онҳо ҳамин ки ба даст силоҳ гирифтанд, онро пештар аз душман ба муқобили худи подшоҳ кор мефармуданд, гуфт комиссар дар мобайни сухани полковник. суҳбати полковник ва комиссарро овози смирна ва ба назди командири қисм омада гузориш додани сардори ситод бурид. полковник Тополев ва комиссар Калонзода аз ҷои истодаашон рӯ ба рӯи ҷанговароне, ки чорқаторӣ саф кашида буданд, рафтанд. Тополев машғулияти имрӯзаро кӯтоҳ ҷамъбаст кард ва аз байни саф якчанд командирони отделения, ҷанговарони қаториро ба назди худ даъват кард. дар байни онҳо сержант Сафар Одинаев ҳам буд. полковник аз ҳама аввал ба Сафар Одинаев муроҷиат кард: сержант Одинаев, барои ӯҳдабароёна таълим додани отделенияи худ
ва барои намунавор адо кардани хизмат ба шумо ташаккур баён менамоям. Сафарро изтиробу ҳаяҷон фаро гирифт, чунки ин якумин тақдирёбии ӯ дар назди ҳамаи ҳайати шахсии қисм буд. Вай дили беқарор тапида истодаи худро нигоҳ дошта наметавонист ва шояд аз ҳамин сабаб бошад, ки дар аснои ҷавоб ба полковник дар овози ӯ ларзише ҳис карда мешуд. ба иттифоқи советӣ хизмат мекунам, гуфт Сафар ва полковник боз ба вай наздиктар омада дасти ӯро бо самимият фишурду гуфт: умедворам хизмате кунед, ки ба тақдирҳои аз ин зиёд сазовор бошад. ҳамин тавр рӯзҳо ва моҳҳо мегузаштанд. Фарзандони ба даст яроқи ҷангӣ гирифтаи халқи тоҷик бошанд, рӯз аз рӯз ба пешвози озмоишҳои бузург наздик мешуданд. аз мобайн 3 моҳ гузашта апрел даромад. аз ҳаво бӯи баҳор меомад. дар лаби ҷойҳо, дар мағзору полисҳо сабзаҳо неш зада мебаромаданд. дарахтон мухча мекушоданд. барфҳои дар ҳар ҷо дар сояҷойҳо тӯб шуда монда ҳам ба тафти замин дошт надода об мешуданд. заминҳои корам, ки зимистони дароз дар зери барфу борон дам гирифта хоб карда буданд, акнун дар зери партави офтоби баҳор тафсида буғ меандохтанд. ғулғулаи тракторҳои заминрон аз ҳар сӯи саҳро ба гӯш мерасид. деҳқонон аз даст каландро напартофта арақи ҷабин мерехтанд. деҳаи ҷӯйбор ҳам ҳамин хел дар ин рӯзҳо саросар ба маъракаи киштукор банд буд. ҳама ба сари саҳро баромада ғами ҳосили ояндаро мехӯрданд. дар деҳа ғайр аз мактаббачагон, муаллимон, коркунони идоранишини колхозу шӯрои деҳа дигаронро пайдо кардан душвор буд. бинобар ин ҳангоме ки Сафар дар гашти рӯз бо қисми худ аз деҳа гузашта ба сӯи доманаҳои кӯҳҳои Ҳисор ба машқи ҷангӣ мерафт, ғайр аз якчанд нафар талабагон, занони бачадор ва мирбадал дигар касеро дида натавонист. қисми полковник Топалев ин рӯзҳо машқҳои ҳаҷманд калони тактикии якчандрӯза мегузаронид. шаби чоруми ҳамин машқи ҷангӣ қисм дар бозгашт дар деҳаи ҷӯйбор қарор гирифт. дар ин ҷо ба ҷанговарон истироҳати шабона дода шуд. аҳолии деҳа ҷанговарони худро оғӯш кушода бо хушу хурсандӣ пешвоз мегирифтанд. барои онҳо дари ҳар як хона меҳмоннавозона кушода буд. Сафар ва фармондеҳии ротаи ӯ, лейтенант Асмухин, аввал дар хонаи худи Сафар ва баъд дар хонаи Юнусбобо низ меҳмон шуданд. курпачаро ғундошта монед. аз ин либосҳои чангу лоёлуд чиркин мешаванд, мегуфт лейтенант Асмухин ба модари Сафар дар вақти пешвозгирии вай. оҳ писарам, магар курпача аз шумо қиматтар аст? одам ғанимат, одам ҷони ширин. ба ҳузур ёзида нишастан гиред. чиркин шавад ҳеҷ боке не. бо илтифоту меҳрубонӣ ҷавоб медод Умри хола суханҳои Асмухинро ба воситаи писараш фаҳмида. кори кишт чӣ тавр оча? пурсид Сафар. пири кордон Юнусбобо, ки сардори бригадаамон ҳастанд, кори кишт бад намешавад. боз номи маро гирифта чӣ ғайбат карда истодаед кампир? гӯён Юнусбобо аз дар даромада омад. вай аз дур ба тарафи Сафар оғӯш кушода омада ӯро бо меҳрубонӣ ба синаи худ зер кард. дар он ҷое ки Юнусбобо ҳастанд, кор ҳамеша пешав мегӯянд очаам. пас аз мулоқот ҷавоб дод Сафар. Юнусбобо бо Асмухин ҳам даст дода салом алек карду баъд ба сӯи дар ишора намуда ба Сафар оҳиста хабар дод. меҳмони дигарро ҳам пешвоз гиред. Сафар ба сӯи дар нигоҳ кард. аз он ҷо қадди мавзуни зебӣ намудор шуд, ки вай бо чеҳраи шоду хандон зуд қадам ниҳода меомад. Сафар ба пешвози ӯ шитобид. салом муаллим. бо ҳаяҷон мулоқот мекард зебӣ
ва дасти Сафарро сахт фишурда, чашм аз рӯи ӯ намеканду такрор мегуфт: хуш омадед, муаллимҷон, хуш омадед. Умри хола меҳмонро ба нишастан таклиф намуда, ҳар замон ба чеҳраи Сафар нигоҳ карда мемонд. ҳа хоҳар, 1-2 сол надидагӣ барин ин қадар ба рӯи писарат нигоҳ мекунед? Гап партофт Юнус бобо. Бечора бачаам худашро боз хело гирондааст. Минбаъд ба ин хизмати вазнин чӣ хел тоб меоварда бошад? Бо ҳасрат оҳ мекашид модар. Ана халос, таъназанон, гуфт Юнус бобо. Зиёфати меҳмондорӣ магар ҳамин оби дида шуд акнун? Сафар ва баробари вай Зебӣ Асмухин низ хандиданд. Беҳуда худатонро зиқ накунед, модар. Сафар дар ротаи мо яке аз бачаҳои ба ҳар сахтӣ тобоварандатарин аст. Ин гапи Осмухинро қувват дода Юнус бобо гуфт: ба чеҳраи писаратон ашкатонро пок карда дурусттар нигоҳ кунед. Кампир, ман ӯро дида пулоди дар курраи оҳангар обутоб ёфтаро ба хотирам овардам. ҳеҷ набошад шумо, Зебӣ, ба ин модари ҳамеша гирьяолуди мо гапро мефаҳмондед? хоҳиш кард Сафар ба сӯи духтар маънидорона нигоҳ карда. Умри хола аз кори кардаи худ ҳиҷолат кашида, зуд ашкашро пок карду аз ҳозирон табассумкунон узр хост. дили шумо ҳиҷил нашавад, муаллим, бо овози мулоим ҷавоб дод Зебӣ. оча ҳоло дар ин ҷо ҳамин хел. дар кор бошад, насиҳатгӯю маслиҳатдеҳи ҳама ҳамин кас. Сафар изҳори миннатдорӣ карда, баъд аз Юнус бобо пурсид: умуман кори бригадатон чӣ хел, бобо? Росташро гӯям, писарам, имрӯз миёни кор лағат хӯрд. Оҳиста оҳ кашид Юнус бобо, дастархонро аз дасти Умри хола гирифта ва онро ба миёна кушод. чӣ шуд? Пурсид Сафар. Дигарҳо ҳам бадаҳони Юнус бобо нигоҳ карда монданд. баъди чанд рӯзи интизорӣ, фақат ҳамин гашти пешин ба замини мо трактор даромаданӣ буд. Бечора тракторчизан то ҳоло ба обу арақ ғотида, дар атрофи трактор чакида ҳеҷ не ки дуруст кунад. ин гапро Сафар ба Асмухин фаҳмонд. вай ҳамон дам хоҳиши ба сари трактор рафтанро кард. аммо Юнус бобо ва Умри хола нагузоштанд ки вай хӯрок нахӯрда равад. Асмухин аз Юнус бобо пурсид: вай чӣ хел трактор? СТС мегӯянд. ҳа, СТС бошад, моли заводи мо будааст. ғам нахӯред, бобо, нисфи шаб бошад ҳам рафта дуруст мекунам. кадом заводи шумо? ҳайрон шуда пурсид бобо. яъне заводи тракторсозии Сталинград. ман то рӯзи сар шудани ҷанг дар ҳамон ҷо кор мекардам. худам ҳам аз наздикии Сталинград мешавам. ин тавр бошад, олам гулистон додарам, гуфт бобо. албатта, дар болои трактор одами камтаҷриба бошад, кор кардани ӯ мушкилтар. ва болои ин ҳозир замони ҷанг, қисмҳои эҳтиётӣ ҳам ба қадри даркорӣ ёфт намешаванд, гуфт Асмухин. ин мушкилиҳои мо дар пеши мушкилиҳои майдони ҷанг ҳеҷ аст, писар. коре карда ҳар азобу сахтӣ ба сарамон ояд ҳам шамшери шумоён буро бошад, шуд. модари Сафар меҳмонони худро бо ҳар чизе ки дар бисоташ дошт зиёфат мекард. Асмухин гаштаву баргашта ба Умри хола ташаккуру миннатдорӣ хонда, дар охир чӣ хел бо ӯ дар кӯчаи Сталинобод дар аснои ба казарма баргашта истодани рота вохӯрдани худро нақл карда механдид. мане ки плахой барун чикда? Мепурсид Асмухин, гӯё бо забони тоҷикӣ гап задагӣ бар ин ҳамон рӯзо ба хотир оварда. чаро плахой? Гуфт Умри хола ва гӯё Асмухин дар забони узбекӣ гапи ӯро хуб мефаҳмида бошад, ду-се калима узбекӣ ҳам гап зад. сане ки бисёр яхшӣ, болакай, командирҷон. сане ки марҷон ва баранчук бор. Асмухин гӯё аз ҳаракату ишораҳои Умри хола чӣ гуфтани ӯро мефаҳмида бошад, бо табассум сар меҷунбонид ва баъди
гапи модари худро тарҷума кардани Сафар ба ӯ ташаккур хонда, духтарча, зан, модар доштани худро гуфта, сурати онҳоро ҳам аз киссааш бароварда нишон дод. баъди хӯрок хӯрдан ва хеле чахчах кардан, Асмухин аз ҷояш хеста, Юнусбобо ва Сафарро таклиф кард, ки ҳамроҳ ба сари трактори вайроншуда раванд. бобо ҳам розӣ шуд ва бо Осмухин берун баромаданд. аз паси онҳо Сафар ва Зеби ҳам аз ҷояшон хестанд. Зеби дар назди остонаи дари хона ба Сафар гуфт: мувофиқи ваъда, дар мактаб мунтазири шумо мешавам, муаллим. албатта, дар бозгашт аз саҳро медароям, ҷавоб дод Сафар оринҷи Зебиро дошта. боз ба ваъда хилоф накунӣ? пурсид бо шӯхӣ Зеби. бовар дошта бошед, ки Сафар танҳо ба ваъда вафоро медонаду бас. бо як ғурури ботинӣ гуфт Сафар. баъд ҳарду берун баромаданд. моҳи 13 рӯза гоҳ ба зери абр монда, гоҳ озодона сайр карда ба олам равшанӣ медод. аз тарафи кӯҳ шабода мевазид. Зеби ба тарафи мактаб рафт. бобо Асмухин ва Сафарро аз пайраҳае, ки лаблаби ҷӯй мерафт, роҳнамо шуда ба саҳрои васеъ баровард. вай аз Сафар ва бобо 30-40 қадам пештар ба сари трактор омада, аз тракторчизан, ки бо кадом як қисми трактор овора буд, пурсид: ҳа хоҳар, чӣ гап шуд? дида истодаеку чӣ гап? Тракторчизан аз зери трактор бо овози нимхирии шамолхӯрдааш дағалона ҷавоб дод: қаҳрат наояд, хоҳар. мо ғайр аз ҳолпурсӣ ёрӣ ҳам дода метавонем. ба қарибии тракторчизан рафта, дикак нишаста гуфт Асмухин: ту худат кистӣ? пурсид тракторчизан. ҳамкасби ту. Сафар ва Юнусбобо ба назди онҳо расида омаданд. ҳа, Марьямхон, қариб соз шуд? пурсид бобо аз тракторчизан, ки номаш Марусия буда, дар байни колхозчиён Марьям ном гирифта буд. не ҳанӯз, ҷавоб дод Марусия бо забони тоҷикӣ. мана ин рафиқ лейтенант устои ҳамин трактор будааст. як ин су он суяшро нишон деҳ канӣ. Марусия баъд аз тавсияи Юнусбобо аз таги трактор берун баромада, узромез дастони маззотулуди худро ба Осмухин дароз кард. Асмухин ҳам дасти Марияро самимона фишурду, баъд ба гапи ӯ гӯш дода, харидори асп барин гирдогирди трактор гашта, гоҳ ба мотор, гоҳ ба рулу тормозҳои ӯ даст зада дид. ин СТС дар вақти дар завод будани ман бароварда шудааст, гуфт Асмухин, рақам ва санаи дар як тунукаи мураббашакл навишташудаи онро дар рӯшноии гугирд дида, аз Марьям пурсид: клапанҳо кор мекунанд? ҳозир санҷидам, кор мекард. моторро чарх занонед канӣ? гуфт Асмухин. ба болои трактор баромада, Мария бо дастаи оҳанин моторро чарх дод. мотор дамдеҳи челонгар бар ин фишаст мезаду кор намекард. Асмухин аз болои трактор фаромада, худаш дастаи моторро тоб дода ба фашшоскунии мотор гӯш дод ва дарҳол гуфт: аз афташ свечаҳоро чирк зер кардааст, кушода дидан лозим. вай гимнастёркаашро кашиду бо ҳамроҳии Мария ба кушода дидани свечаҳо шурӯъ кард. Сафар ва Юнусбобо аз ду тараф ба кори онҳо бо машъали мазутин равшанӣ медоданд. аз байн якуним соат вақт нагузашта, Асмухин иллати тракторро дуруст карду боз ба назди рули трактор баромада нишаст. Мария дастаи моторро чарх дод. садои пурзури трактор баланд шуд. аз байни ин садо офарине устои ҳунарманд гӯён овоз баровардани Юнусбобо ба зур ба гӯш мерасид. Осмухин тракторро ба хати замине, ки як тарафаш шудгор карда шуда буд, рост карда пеш ронд. аз қафои трактор Сафар, Мария ва Юнусбобо ҳам калон калон қадам ниҳода, замини бо дандони тези пулукҳо рӯгардоншуда истодаро аз чашм мегузарониданд. моҳ
аз оғӯши абрҳо баромада бо шӯълаи беғубори худ тамоми саҳроро рӯз бар ин равшан мекард. ҳангоме ки Асмухин тракторро як давр занида ба ҷои аввалаш оварда истод, Юнус бобо ба китфи ӯ навозишкорона даст зада гуфт: раҳмат, рафиқ командир, ҳазор раҳмат, олам гулистон. писарам Сафар, ба ин рафиқ гӯед, ки аз ҳамин замине ки ҳоло қадами неки ин кас расид, худо хоҳад 2 баробар зиёд ҳосили пахта мерӯёнем. Сафар ба Осмухин фаҳмонид. бисёр хуб, дар хотир нигоҳ медорем, ҷавоб дод Асмухин. акнун ба хонаи мо ҳам як зари қадам марҳамат мекунедтон, таклиф кард бобо. дер шуд, саҳар ба роҳ баромадан лозим, розӣ нашуд Осмухин. ҳоло рафта аз ҳолу аҳволи дигар бачаҳои рота ҳам хабар гирифтам дар кор. метавонед ҳамаи аскарбачаҳоро ҳам ҳамроҳ гирифта биёед, гуфт Юнус бобо бо ҳиматбаландӣ ва меҳрубонона. ҷоямон тангӣ кунад, аз диламон ҷой медиҳем додарам. худамон бас набудем, ки боз ҳамаи рота, а? хандида пурсид Асмухин. ҳамаатон нури дида тоҷи сари мо. шумо ҷонбозонро ба сар набардорем, боз киро мебардорем? Сафар аз тарафи чап, Осмухин аз тарафи рости паҳлӯи Юнус бобо аз палҳои шудгоршудаи саҳро баробар пой ниҳода бармегаштанд. онҳо ба сари кӯчаи сангфарш баромада буданд, ки аз маркази деҳа ба сӯи онҳо чароғи мошини сабукраве шӯъла афканд. мошини полковник будааст, гуфт Осмухин ва қадамониро тез кард. машина дар рӯбарои онҳо омада истод. аз дари вай полковник Топалёв, комиссар Калонзода ва боз як марди қадбаланде, ки дар бар либосҳои генералӣ дошт, берун омаданд. дар ин бевақтӣ чӣ кор карда гаштед? пурсид полковник Топалёв ба наздиктари Осмухин омада. Асмухин аз кори кардаи худ ҳисобот дод. сухани ӯро Юнус бобо ҳам тасдиқ карда, боз миннатдорӣ баён кард. комиссар ба ин ташаббуси Осмухин таҳсин хонд. лейтенанти Сталинградӣ, ҳамин кас, рафиқ генерал, гуфта полковник Топалёв Асмухинро ба намояндаи фармондеҳи олӣ тавсия намуд. Осмухин боз худашро ба генерал шиносонд. генерал ба ӯ даст дода вохӯрӣ кард. бисёр хуб, рафиқ Осмухин, коратон чӣ тавр? бад нест, рафиқ генерал. фақат мунтазири фронтравӣ ҳастем. танҳо худи шумо мунтазиред ва ё ҷанговарон ҳам мунтазиранд? пурсид генерал. ҳамаамон, рафиқ генерал, ҳозир фармон шавад, ҳамон дам ба по мехезем. дидам, гуфт генерал, хеле пухта шудаед ва боз барои хайрухош даст дароз карда илова кард. бисёр хуб, мунтазири фармон бошед, дери нагузашта ба ҷанг медароед. итоат, рафиқ генерал, мо тайёрем. полковник Топалёв ба вай боз 2-3 супориши дигар доду ва баъд ҳар се ба машина нишаста ба роҳ даромаданд. рӯзҳои охири моҳи апрел буд. табиат ба либоси сабз печида буд. дар теппаҳои атроф сабзаву гулу лолаҳо мисли пари товус рангоранг тобиш медоданд. қуллаҳои кӯҳҳои баланд, ки ҳанӯз бо барф пӯшида буданд, дар шӯълаи беғубори офтоби оламтоб тобиши аҷаб дилрабое доштанд. ин беҳтарин, зеботарин фасли сол аст, ки пойтахти кишвари тоҷикон Сталинободро мисли наварӯсон ором медод. майдони чоркунҷаи шаҳрчаи ҳарбии қисми полковник Топалёв ҳам дар рӯ ба рӯи ҳамин манзараҳои дилкушою дилчаспи самти шимолу шарқии шаҳр воқеъ буд. дар се тарафи майдон ҷанговарон чорқаторӣ саф ороста, озод рост меистоданд. дар рӯ ба рӯи онҳо мошини боркаши сетонагӣ меистод, ки дар саҳни девораш кушодаи вай қолини сурх партофта, дар миёнҷои он минбаре гузошта шуда буд.
смирно, рӯ ба сӯи байрақбардорон. ин садо тамоми майдонро фаро гирифта, ҳамаро якбора хомӯш карду ба ҳолати низомӣ овард. аз паси ин амр дастаи мусиқачиён, ки дар тарафи рости саф меистод, марши тантанавӣ навохт. дар зери оҳанги тантананоки мусиқӣ, як ҷанговаре дар ҳолате ки бо ду даст байрақи сурхи махмалинро баланд мебардошт ва дар ду паҳлӯи вай ду ҷанговари дигар, ки ба сари синаашон автомат омехта буд, бо қадамҳои низомӣ ба миёнаҷои майдон омада истоданд. насими баҳор байрақро ҷилва медод. ҳар боре ки байрақ ҷилва мекард, ба садҳо чашмоне, ки ба сӯи он духта шуда буданд, хати заринӣ ба рӯи махмал навишташуда намоён мегашт, ки онро гӯё ҳама баробар хомӯш вирди забон мекарданд. марг ба фашистони истилогар. ин рӯз арафаи ба сӯи майдони ҷанг сафар кардани қисми полковник Топольёв буд. баъд аз қабули гузориш, фармондеҳи саф ва салому алейк бо ҷанговарон, фармондеҳи қисм полковник Топольёв, комиссар Калонзода, ду-се афсари дигар ба назди мошини орододашуда рафтанд. дар байни онҳо ду ҷавони миёнқадди либосҳои маданӣ пӯшида ҳам буданд. комиссар Калонзода ба назди минбар баромада нутқи кӯтоҳе эрод кард. мо бо шумо дар ин ҷо барои он ҷамъ омадем, ки дар арафаи ба майдони ҷанги муқаддас по ниҳодани худ боз як бори дигар ба халқу кишварамон, ки ба мо умедҳои калон бастаанд, аз садоқату вафодории худ савганд ёд кунем. ин савганди мо дар мактубе, ки шоиронамон аз номи мо ба халқи тоҷик ба ватан навиштаанд, ифода ёфтааст. баъд аз пешниҳоди комиссар ба минбар як ҷавони миёнқадде, ки либоси замонавӣ пӯшида буд, баромад. вай ба назди минбар омада, аввало сафи ҷанговаронро, ки ҳама ҳушёрона ва бодиққати том ба ӯ чашм медӯхтанд, аз назар гузаронид. симои ҷиддӣ, чашмони оташбор ва исту намуди якранги низомии онҳо шоирро ҳам ба ҳаяҷон меовард. вай дар ин ҳол қиёфаи ғайри ҳарбии худро фаромӯш карда, худашро ҳам яке аз ҳамин аскарҳо ҳис мекард. дар хониши ӯ низ оҳанги қатъиву буррои фармондеҳӣ акс меёфт. вақте ки мавҷҳои садои шерхонии шоир ба майдон паҳн гаштанд, атрофро боз ҳам зиёдтар хомӯшӣ фаро гирифт. эй ватан, ба ту мо вафо кунем, хизмати туро хуб адо кунем, гар талаб кунӣ ҷон фидо кунем, аз хатар туро мо раҳо кунем. дар мубориза қаҳрамон шавем, зидди душманон беамон шавем, то ризо шавад ин ватан зи мо, ифтихори халқ дар ҷаҳон шавем. сатрҳои охирини ин мактубро бо урраи ҷарангосии ҳамаи ҳозирон фаро гирифт. ҷанговарон мактубро бо як овоз ва ифтихормандии калон қабул карданд. ба вай аз номи ҷанговарони ҳар як ноҳия ҷумҳурӣ як намоянда имзо мегузошт. дар қатори дигарон дар зери ҳамин мактуб аз номи ҳисориён Сафар Одинаев ҳам имзо гузошта, баъд ба рафиқони ҳамярақаш муроҷиат карда гуфт: ҳамватанон, ин мактуб қасами дуюми тантанавии мо шуд. бигузор тирҳои ҷонгудози мо, ки синаи душманро чок мекунанд, тасдиқ ба ин қасам чӣ гуна вафодор будани мо гардад. субҳи барвақт домани сиёҳии шаб номаълум ба сӯи ғарб кашида шуда, аз шарқ аз паси кӯҳу теппаҳо оҳиста оҳиста рӯшноӣ медамиду, шабнаме, ки ба рӯи замин ва баргҳои сабзи дарахтон рехта буд, то рафт аёнтар ялтас мезад. оча, хезед, рӯшноӣ дамидааст, гӯён зебии умри холаро, ки
ду-се шаб инҷониб бедилхоб монда, аз мондашавӣ акнун ба пинаки ширин рафта буд, оҳиста бедор кард. модари Сафар, Умрихола, саросима сарашро аз болои халтаи бор бардошта, аз тирезаи чойхонаи сурх бо чашмони хоболуди нимроғаш ба берун нигоҳ кард. Вай: очатон садқа, хуб ки бедор кардед духтарам. хоб додари марг мегӯянд рост аст. Дар ғафлат мондам. омаданд? Не, ҳанӯз наомаданд. лекин то омаданашон пештар тайёр шуда истем беҳтар, ҷавоб дод Зебӣ, рӯймӯли ғиҷимашро аз нав ба сараш баста. боз монда нарафта бошанд? Пурсид модар. наход гап назада монда раванд. ба ҳузур хоб кунедтон, худам омада бедор мекунам гуфта буданд ку. оҳ духтарам, магар гап назада монда рафтагиҳо каманд? хубаш ҳамин ки рафта дар наздикиҳои ҳамон вагонашон нигоҳ карда истем. дидоракаш ғанимат. Умрихола ба рафтан тараддуд кард. Зебӣ ба модари пир ғамхорона нигоҳ карда гуфт: очаҷон, дар берун ҳаво хеле хунук. Шумо одами пир, боз хунук назанад. ҳеҷ воқеа не, меҳри бачаякам гарм мекунад. Умрихола ва Зебӣ аз чойхонаи сурхи вокзали Сталинобод, ки онҳо аз аввали шаб дар он ҷо монда буданд, баромада ба тарафи истгоҳи қатора роҳ гирифтанд. онҳо ба ҷабҳа рафтани Сафарро фаҳмида, аввал душабу ду рӯз дар пеши дарвозаи қисми ҳарбӣ мунтазири гусолидани Сафар шуданд. баъд охири шаби гузашта ҷанговарон ба вокзал баромаданд, ки Умрихола ва Зебӣ низ аз паси онҳо ба вокзал омаданд. дар истгоҳи ҷузвитомҳои ба ҷабҳараванда аз аввали шаб чизу чора ва лавозимоти ҳарбии худро ба вагонҳо бор карда, вагонҳоро ба тартиб меоварданд. ин корҳо то субҳ давом кард. Сафар модари худ ва Зебиро барои дам гирифта нишастан ба чойхонаи сурхи наздикии истгоҳ оварда монда буд. вақте ки Умрихола ва Зебӣ ба пеши қатори вагонҳои сурх ва гурӯҳ аскарбачаҳо наздик шуданд, як посбони милтиқдор онҳоро дигар пеш омаданӣ намонда дар ҷояшон нигоҳ дошт. дигар пеш омадан мумкин нест, таъкид кард посбон бо забони тоҷикӣ. очат садқа, ман модари Сафар ҳастам, гуфт Умрихола. ба ман кӣ будани шумо аҳамият надорад, ба таври қатъӣ ҷавоб дод посбон. охир вай командир, Серҷон ку, чӣ хел намешиносӣ? боз гапи худро маъқул кунониданӣ шуда, Умрихола ба ӯ ҷиғ зад. Зебӣ аз гапи Умрихола завқида оҳиста хандиду эзоҳ дод. Серҷон не, оча, сержант. хайр, кадомаш ки бошад, коре карда, амали писарам аз ин бачаи якрав калонтар аст ку. Калонгирона гап зад боз Умрихола. ба болои ин мубоҳисаи онҳо худи Сафар низ омада монд. хуш, чӣ моҷаро? пурсид Сафар. ана худи муаллим низ омаданд, гуфт Зебӣ ва ба Сафар салом дод. дардакат ба ҷони оча, гӯён Умрихола писарашро ба оғӯш кашида бусид. охир ту Серҷон, командир бошию на худ ин аскарбача нашиносад. ба шинохтан мешиносаду, лекин қоидаи посбонӣ ҳамин аст. посбон ҳатто падари худаш ояд ҳам наздиктар намемонад. ҷавоб дод Сафар ҳамроҳи модараш ва Зебӣ ба сӯи майдончаи дарахтзор, ки дар як сӯи истгоҳ буд, рафта. аз ин баромад, ки каме ранҷида гап зад Умрихола. ҳамин ки фарзанд ба аскарӣ рафт, ба вай на ҳадди модар мемонад ва на ҳадди падар, ҳамин тавр? Сафар ин мулоҳизаи модарашро рад карда, ба вай тартибу қоидаи хизмати ҳарбиро боз васеътар баён карда гуфт.
баъд аз ин хел гапҳои беҳуда кӣ туро модари муаллим мегӯяд? Оҳ писарам, дили модар ба фарзанд, дили фарзанд ба фарсанг гуфтагӣ бар ин ҳамин вақт ман дар чӣ хаёлу ту дар чӣ хаёл? пештар ту аскар нашуда бошӣ ки ман ҳамин тартибу қоидаи аскариро донам. хайр, ин гапҳоро як зумону ба ман ҳаминро гӯй, ки чаро ин қадар калаи саҳар хеста омадетон? пурсид Сафар. кошки ин дили беқарор андак ором ёбад, ҷавоб дод Умрихола. боз туро надида намонам гуфта, аз бетоқатии худам як тараф ин Зеби Нисоро ҳам безор кардам. Зеби бо лабҳои сердабасум ва чашмони ҷозибаноки худ як ба Сафар ва як ба Умрихола нигоҳ карда гирифт. аз ин нигоҳи вай чунин изҳор кардагӣ бар ин шуд, ки худи ӯ ҳам аз модар камтар бетоқат нашудааст. як не чанд борҳо ба истгоҳи қатора омада рафта буданд. аскарбачаҳоро хабар мегирифту ҳам худаш ва ҳам Умрихоларо хотирҷамъ мекард. онҳо якчанд вақт гап-гап карда нишастанд. баъд аз он ки гапҳои умумӣ ба охир расида, ба миёни суҳбат якдам хомӯшӣ афтод. Зеби ба ин хомӯшӣ халал дод. оча, аз саросимагӣ дасту рӯямонро ҳам нашустем кӯ? ҳа, рост гуфтед духтарам, об мешуд, ҳозир шуста мегирифтем. ман давида рафта об биёрам? пурсид Зеби, вале дар чӣ об овардани худро намедонист. ягон зарф набуд. Сафар зуд аз ин пай бурда, давида аз пеши вагонҳо обдони худро оварда дод. ҳозир ман об мебиёрам, гуфт Сафар. Не, муаллим, монед, ман худам мебиёрам. аз дасти вай дошта гуфт Зеби ва гӯё ба ягон таклифи дигар мунтазир буд, ки ба чеҳраи Сафар саволомез нигоҳ кард. хайр, ҳардуямон меравем, таклиф кард Сафар. Зеби ботинан ин таклифро аз ҷону дил пешвоз гирифта бошад ҳам, зоҳиран худро ба нодонӣ зада, танҳо мондани Умрихоларо сабаб нишон дод. Умрихола ҳам аз таҳти дили ҳардуи онҳо гап зада гуфт: майлаш духтарам, ҳамроҳ раветон, якдам танҳо бошам, ҳеҷ воқеа не. ба Сафар ва Зеби элак баҳона дидор ғанимат шуд. онҳо лӯлаоби наздиктарро, ки дар тарафи чап буд монда, ба тарафи рост ва дуртар рафтанд. ҳарду низ сабаби ин рафтори худро фаҳмида бошанд ҳам, лекин ба якдигар чизе зоҳир намесохтанд. баръакс, то рафт қадамонии худро суст карда, ҳамдигарро ба гап водор менамуданд. ду рӯз боз шумо беҳуда овора шудед, Зеби, гуфт Сафар. барои кӣ? пурсид Зеби бо шӯхию нози ба худ зебанда ва ба гап маънои баръакс дода калимаи киро бо оҳанги махсус қайд кард. сабаби оварагии шумо агар ман бошам, узр мехоҳам, гуфт Сафар бо адабона. Зеби бо самимият ба вай нигоҳ карда, бо ин нигоҳи Зеби дар чашмони шӯлавари ӯ ифодаи меҳру вафои беинтиҳоро пай бурдагӣ бар ин шуд ва ин ифодаи меҳру вафо дар дили Зеби боз як ғунчаи нави муҳаббатро во кард. Сафар аз дасти Зеби дошта, ӯро каме ба тарафи худ кашиду гуфт: чаро ин қадар рӯ мегардонед? наход ба меҳмони якчандсоата тамошои дидори худро дареғ доред. Зеби бо шарму изтироб ба тарафи Сафар майл кард. Сафар ӯро боз ба паҳлӯяш наздиктар кашида буд, ки Зеби ягон кас бинад чӣ мегӯяд, муаллим, гӯён бо дасти рости худ ба наздиктар кашидани ӯ муқобилат кард. дили Сафар беқарор ва аз одат берун сахт мезад. инро дасти ба сари синаи ӯ гузоштаи Зеби ҳам хуб ҳис мекард. аз ин ҳаяҷони Сафар дили бе ин ҳам ноороми Зеби низ боз сахттар метапид. аъзои бадани ӯро як ларзиши фавқулода фаро гирифт. дасти ба сари синаи Сафар гузоштааш бемадор шуда,
оҳиста поён фаромад. Якдам ҳарду хомӯш монданд. ин хомӯширо танҳо чириқчириқи гунҷишкон, ки дар шохҳои ба болои сари Сафару Зебӣ хамидаи дарахти садда пару бол меёзонданд, халалдор мекард. Сафар тамоми азму иродаи худро ҷамъ карда аз Зебӣ пурсид: то кай ҳамин хел бо рамзу ишора мегардем, Зебӣ? яъне чӣ гуфтанӣ ҳастед? Пурсид Зебӣ. Агар шуморо яккаю ягона зеби ҳаётам шуморам, чӣ мегӯед? Зебӣ хомӯш буд. Сукут аломати ризост. Гӯён Сафар аз ду китфи Зебӣ дошта ба чеҳраи вай нигоҳи ҷозибадоре кард ва Зебӣ ба лабҳои тунуки ҳанӯз аз ҳаяҷон ларзандаи худ оҳиста табассум гирифт. аз ин табассуми вай дар чеҳрааш боз зебоии ҷозибадоре пайдо мешуд. ин ҳусни зиёдатӣ диққати Сафарро боз зиёдтар ба худ кашида, аввалин бор забони ӯро ба гуфтани ин сухан водор кард. ба ҳурмати вафодорӣ ва ҳамчун нишонаи хайрухуш, азизам. лабҳои Сафар ба лабҳои Зебӣ наздик меомаданд. Зебӣ аз як ҷиҳат аз шарми духтарӣ рӯяшро дур кашиданӣ мешуд, вале аз ҷиҳати дигар дили аз оташи муҳаббат ба ҷӯш омадаи вай ба хоҳиши Сафар муқобилият нишон доданро раво намедид. дар охир азми дил шуд. баъди ин якчанд дақиқаҳои фаромӯшнашаванда, ки ба ғоят самимона ва ширин буданд, онҳо ҳарду барои обгирӣ ба назди лӯлаи об рафтанд. пеш аз ба обдон об пур кардан, Зебӣ хост, ки дасташро шӯяд. Сафар ба вай хизмат карданӣ шуда гуфт: истед, ман ба дастатон аз обдон об мерезам. Не, раҳмат, ман аз шумо даст шустанӣ нестам, ҷавоб дод бо лутф Зебӣ. пас аз даст шустан ва ба обдон об гирифтан, онҳо ба назди Умрихола баргашта омаданд. Умрихола ҳам аз он ки онҳо барои об ин қадар дер рафтанд, бетоқат шуда ба Сафар ва Зебӣ бо киноя гуфт: хайрият, ки биринҷи ошро андохта шуморо ба об нафиристоданд. об бисёр дур будааст. Сабаб нишон доданӣ шуд. Зебӣ чашмонашро аз нигоҳи Умрихола гурезонда. шаб ҷои об дар ин ҷо наздик набуд. боз кунҷковӣ кард Умрихола. Сафар ҳам сабаби қонеъкунанда наёфта, аз саросемагӣ якбора баҳонае нишон дод, ки аз гуфтани он худаш ҳам дар ҳиҷолат монд. оби ин ҷо ях кардааст, гуфт Сафар. Зебӣ аз ин ҷавоби ӯ хандаи худро дошта натавониста ба як тараф рӯ гардонд. Умрихола бошад дигар ба Сафар чизе нагуфт. дар ҳамин дақиқа як ҷанговар омада ӯро ба назди фармондеҳи рота ҷеғ зада буд. Умрихола ва Зебӣ танҳо монданд. хунук нахӯрдед, очаҷон? ҳолпурсӣ мекард Зебӣ, гапро ба мавзӯи умумӣ гузаронданӣ шуда. Сафар об ях кардааст мегӯяд ӯ, ба ман бошад хунук заррае ҳам таъсир накардааст, ҷавоб дод Умрихола тааҷҷубомез. Зебӣ аз нав шармид, чӣ гуфтани худро надониста монд. хуб шуд, ки оркестри нафасии қисм, ки барои гусел кардани ҷузвитомҳои аввалини қисм ба истгоҳи қатора баромада буд, якбора марши тантанавӣ навохту диққати Умрихола ва Зебиро ба худ кашид. ҳамин тавр саҳаргоҳон оҳиста оҳиста ба чоштгоҳ табдил гашту офтоби аз болини шарқ сар бардошта ба шаҳр то рафт зиёдтар партафшонӣ мекард. аз субҳидам инҷониб ба майдончаи вокзал боз паси ҳамдигар хеле мардум ҷамъ омаданд. саҳни вокзал то рафт аз одам пур мегашт. ғайр аз ҷанговароне, ки дар назди вагонҳо ба сафар ҳозир меистоданд, ба ин ҷо инчунин занону мардон, пирону ҷавонон, бачаҳо ҷамъ омада дар ҳар ҷо писар ё додар, шавҳар ё хешу табори ҷангравандаи худро миёнагир карда, бо вай соатҳои охирини хайрухушро
мегузарониданд. дар як тараф, дар зери ниҳоли сафедор ки нав барг ёзонидааст, ғайр аз Умри хола, боз инчунин Юнус бобо, раиси колхоз Акои Олим, котиби ташкилоти ҳизбии колхоз Одил Саркор, Зебӣ, Мирбадал, боз се-чор ҳамқишлоқиён ва 5-6 нафар духтару писарони мактабхони ҷӯйбор дар дасташон гулдастаҳо ва Сафар мунтазир меистоданд. худаш ҳам замин кафида одам баромада буд. гуфт Мирбадал дуққат нишаста. охир ин ҷанг ҷанги муқаддас аст, ҷавоб дод Юнус бобо. ва ин ҷанг олам ба по хестааст. илоҳи душман ҳарчи зудтар гуручӯб шаваду писарҳои мо сиҳат саломат баргашта оянд, гуфт Умри хола ғамгинона. Акои Олим ба қиёфаи маъюси Умри хола чашм духта ба дилбардорӣ сар кард. умеду бовариро мустаҳкам кунед, гуфт вай. ҳана гуфта ин рӯзҳо ҳам гузашта мераванд. дар мобайни ҳамин гап бонги кадом як паровоз баланд шуда буд ки Умри хола ҷаҳида хесту бо ҳаяҷону изтироб ана рафт. бачаякамро надида мондам гӯён аз байни мардум худашро ба сӯи вагонҳо зад. дар аввал аз ин рафтори очаи Сафар дигарҳо ҳам ба ташвиш афтида аз қафои ӯ шитоб карданд, вале ногоҳ ба назди онҳо пайдо шуда мондани Сафар ва Мамараҷаб онҳоро аз роҳ боздошт. писаратон дар ин ҷо поезд куҷо меравад? гӯён Мирбадал аз ақиби Умри хола фарёд зад. гурдам кафиде писарам, гур содагии ман шавад, мегуфт Умри хола. худатон ку дигарҳоро ҳам бесаранҷом кардед ку, гуфт Юнус бобо, боз ҳамаро ба нишастан ба зери ниҳол даъват карда ва миёнбандашро кушоду барои замин густурд. Умри хола тугунчаи дар дасташ бударо кушода, ҳарчи хӯрокӣ буд барои миёнбанд гузошт. ҳама гирдогирди дастархон давра гирифта нишастанд. танҳо Мирбадалу Мамараҷаб номаълум ба як тараф ғоиб шуда буданд. чашмони ҳозирон аз Сафар канда намешуданд. ҳар як иштироккунандаи ин суҳбат кӯшиш мекард ки ба фарзанди деҳаи худ бо диққат нигоҳ карда сурати ӯро ба дилаш ҷо кунад. кӣ медонад ки дигар ӯ кай ба дидори онҳо мушарраф мегардад ва кӣ медонад ки дар пеш чӣ рӯзҳои хуш ва ё баде ба вай мунтазир аст. Умри хола баъд аз каме хомӯшӣ ба Сафар муроҷиат кард. Сафар аз паҳлӯи модараш гузашта нишаст. Умри хола аз рӯи дастархон ҳар чӣ хӯрокӣ буд ба пеши ӯ ҷамъ мекард. кошки мемонданду ман то он сутар шумоҳоро гусел карда ҷойи исту манзилатонро бо чашми худам дида хотирҷамъ шуда меомадам, гуфт Умри хола ба Сафар чашм духта. агар мемонданд як шумо не ҳамаи модарон мерафтанд, ҷавоб дод Сафар. оҳ писарам, агар мегуфтанд ки ба ҷои писарат ту рав, поямро монда бо сарам медавидам. ту дили модарро чӣ медонӣ? кай ки зандор шавию бачаю кача кунӣ, баъд мефаҳмӣ. аз ҷумлаи охирини Умри хола рангу рӯи Сафар ва Зебӣ якбора тағйир ёфта, онҳо беихтиёр ба ҳамдигар чашм партофта гирифтанд. ба болои ин гап Мирбадалу Мамараҷаб омада монданд. Юнус бобо ба онҳо киноя кард. ҳа мудир панду насиҳатро қур гирифт чӣ аз афташ? чӣ панду насиҳат мешудааст бобо? ҷавоб дод Мирбадал ба давра нишаста. аз худи бачамардони ин замона оё гап мемонад? 4 гапҳои худамонро зада гирифтем. Мамараҷаб худашро аз чашми Зебӣ ба канор гирифта рост истод. ба вай нишастанро таклиф карда бошанд ҳам розӣ нашуд.
боз чӣ шуд Мамараҷаб? Пурсид акои Олим. Ба аскарӣ омада аз пештара ҳам дамдӯстар шудӣ кӯ? Дар умраш мусофириро надидааст раис. Боз як мусофирии дигар тарафдорӣ кард Мирбадал. Ҳамаи онҳо ҳоло ҷавон ҳастанд. Як Мамараҷаб не, эътироз кард Одил Саркор. ҳар кадомашон асои як хонадонанд. Дар ин мавридҳо ба ҷои ин гуна гапҳое ки дили касро маъюс мекунад, панду насиҳати дилпуркунанда лозим мудир. ҳа хуб, аз мо гузашта бошад маъзур, гуфт Мирбадал. ҷавоби Мирбадалро садои сигнал пахш кард ва сухани вайро ҳеҷ кас нашунид. ҳама баробар ба по хестанд. Аз пайи сигнал фармони ба вагонҳо саворшавӣ ҳам дода шуд. Дар ин асно касе набуд ки якдигарро ба оғӯш накашида бошанд. мардуме ки дар саҳни вокзал ҳозир буданд, ба шинос ё ношинос будани ҷанговарон нигоҳ накарда, ҳамаи онҳоро ба навбат ба оғӯш кашида, бусакунон бо самимият хушбошӣ мекарданд. Сафар хеле вақт дастонашро аз китфи модараш нагирифта, гаштаву баргашта ӯро мебусид. ба сари синааш сар монда, аз ӯ бо илтиҷо хоҳиш менамуд. очаҷон, очаҷонакам, дили маро озор надоданӣ бошӣ, гирья накун, хуб? модар ба охирин илтимоси писараш итоаткорона сар ҷунбонида, он чиро ки роҳи гулӯяшро фишор дода меомад ва ба чашмонаш ашк медавонд, рафъ карданӣ мешуд, лекин алами ҷудоӣ зурии худро нишон медод. модар фарёд назанад ҳам, дидаҳои ӯ беихтиёр ба чашми ашк табдил меёфтанд. донаҳои ашк ба сари синаи Сафар ки ӯро ба оғӯш гирифта буд мерехтанд. аз лабҳои пир пир парида истодаи модар ин суханҳо ба зур ба гӯш мерасиданд. хайр писаракам, нури дидаам, тагягоҳи умрам, чизе ки ту гӯӣ модарат ҳозиру нозир. коре карда дар куҷое ки бошӣ, сиҳату саломат бошу, арвоҳи падарат ёрат бод, дуои модарат дастгират шавад. аз худо як матлабам ҳамин ки модарат дар фироқат насӯзаду дар вақту соаташ омада бо дасти худат ба гӯрон гузор. Сафар аз дигарон рӯяшро панаҳ карда, оби дидаи ҷӯшзада барояндаи худро бармегардонид ва баъд навбат ба навбат акаи Олим, Одил Саркор ва дигар ҳамдиҳаҳояшро ба оғӯш кашида хайрхуш мекард. Юнус бобо ҳам ӯро маҳкам ба бағалаш гирифта, аз пешонааш бусид. зафар ёрат бошад писарам, мана ин ҳадияи боборо қабул кун, ягон вақт ба кор меояд. гӯён як корди дудамаи ба ғилофи чармин андохташударо ки дастааш садафин буд ба Сафар дароз кард ва ба суханаш давом карда гуфт. инро ҳамон командире ки деҳаи моро аз босмачиён озод карда буд, ба ман ёдгорӣ дода буд. акнун ман ба ту ҳадия мекунам, писари азиз, ягон вақт ба кор меояд. Сафар кордро аз дасти Юнус бобо гирифту оҳиста ба лабаш бурда дасти ӯро бусид ва раҳмат бобо, раҳмат гуфта, баргашта Юнус боборо ба оғӯш кашид. баъд Сафар аз дастаи талабагони худ гулдастаҳоро қабул карда, бо ҳар кадоми онҳо меҳрубонона хайрухуш карду аз ҳама охир дасти ба сӯи дарозшудаи Зебиро бо ду дасташ маҳкам дошта, дере аз чашмони ашкулуди вай чашм наканда, хайр, то дидан азизам Зеби, гуфт. ҳамеша дар дида ҳастед муаллим, дур равед ҳам дер намемонед, ҷавоб гардонд Зеби. Сафар бо душворӣ дасти ӯро сар дод ва такроран бо ҳама хайрхуш карда ба сӯи вагон давид. аз ақиби вай Мирбадал ҳамроҳи Мамараҷаб қадам монда, ҳам ба Сафар ва ҳам ба Мамараҷаб муроҷиат карда мегуфт. аз якдигар ҷудо нашавед, ба якдигар ҳомӣ бошед, хату хабаратон канда нашавад, худатонро эҳтиёт кунед. паравоз пеш аз ҳаракат охирин бонги худро сар дод. чархҳои вагонҳо ба ҳаракат даромаданд. баробари вагонҳо
мардуми ҷамъомада ҳам ба пеш ҳаракат мекарданд. дар байни онҳо модари Сафар аз паси вай Зебӣ ва дигарон ҳам аз пеши дари вагон дур нашуда, дасти Сафарро мефишурданд. садҳо даст ба ҳаво бардошта шуда афшонда мешуданд. Сафар ва шарикони вай аз пеши дари вагон истода, баъзеҳо телпак, баъзеҳо рӯймолча, баъзеҳо дасти холии худро баланд бардошта хайр хайр гӯён овоз мебароварданд. дар охирин дақиқаҳои аз саҳни вокзал дуршавии вагонҳо модари Сафар ва аз паҳлӯи рости ӯ Зебӣ боз пештар давида, Сафарро бо нигоҳҳои пурмеҳри чашмони гирьяолуди худ гусел мекарданд. Сафар ҳам аз онҳо чашм наканда, як дастаи гулҳои ба синааш зер кардаро ба сӯи онҳо ҳаво дод. дастаи гул дар ҳаво паҳну парешон шуда, баъд ба сар ва нуги пои Умрихола ва Зебӣ омада афтод. поезд то рафт аз чашм дур гашта ба паси дарахтони сабзранг ғоиб гашт. аз роҳи оҳан бошад, як зайл тик-тик тик-тик овози чархҳо ба гӯш расида, гӯё бо тапиши дили мардуми гуселкунанда ҷур мешуд.